мамлакат дар ин намоишгоҳ 6 намуд маҳсулоти худро ба намоиш гузоштааст. Инҳо бошад автобусҳои дуошёна, автобуси байнишаҳрӣ бо дарози 8 метр, автобуси CNG бо гази табиӣ, электробус, троллейбус ва автобуси байнишаҳрӣ. Мақсади асосии иштирок дар ин намоиш ин дарёфт намудани муштариён, барқарор намудани ҳамкориҳои дуҷониба, дарёфт намудани шарикон ва инчунин таҷрибаомӯзӣ ҷиҳати иштирок дар чунин маъракаҳои калон ва байналмилалӣ.